دخترکو سازه نازن سلامتی خوبه باز هم مغازه 10 سومون آمدگی مینا پایان بازار کاروانای بعد از مغازین زرم دیده نه اون طرف در دروازه میسته این طرف علاقه پایانی بازار میشوه دیدن 10 سومون خلاصه داخل میدرویم نوینکا آمدگی ما از نزدیک شما نوینکاتون پره با نشان میتیم نوینکاتون افتادن نوینکاشون دخترکو نگاه کنین коврикои фасон омада инам ҷада чӣ намуд коврике ки мебинен 40 сомон марамад инай майдош ҳастай барои детски ана баъд бо ҳастай духтаро калонош барои пӯстани дар бинен чӣ хушрӯчанд марҳамат 40 сомон ина калон майда природа сурачам ҳастай ина намуд бархат нишам ҳастай хулас ҳамаш 40 сомони ин ё бо падбренд будай диден духтаро бозори корвон даян тарафи тило бозор поёни бозори корвон даян духтарако магазини 10 сомона баъд аз магазини зарм рӯ барои ҳафтум дарвоза меша на охири ҳафтум дарвоза мешавада хулас духтарако биёен поёни бозори корвон поён аз дарвозаҳо ҳафтум дарвоза аз тарафи пажарка ин магазин аз тарафи тило бозор марамат кадом намуди коврике ки дидестен 40 сомон шудагай беҳад хушрӯчан расмакошон беҳад бисёрай тагошта бори хеле резинка доран вай меша кафилда мечаспа меиста кафил мисол вайда лилони чизе таки мисол мепартем полтонч хеле боша хулоса духтаро вариантои беҳад хушрӯ нархошон 40 сомон кадом намуде ки мегирен 40 сомониай ма рақамашонам мемонам агар суруғара наёфтен марамат муроҷиат кунен бо пурраш модам мефаҳмонанд анами намуд коврик пурсида буден духтарако марҳамат барои детски беҳад хушрӯвай удобниай мулоимакай кудак наме афти дард намеёба мисол ина бинен чӣ хушрӯвай бозӣ карданашдаям гармакакай обам резон дараба как тоза мекунен тар намешава хулас чанд намудаш аст чанд рисункаш ҳастай нархошон 70 сомонай бараш чанд ба чанд бошай ё чанд 1.75 ба 1.5 будай духтаро размериш мана марамад иҷада ҳамаи рисункош ҳастай беҳад варианти хубай хушрӯвай арзонай 70 сомон духтарако ина касседа дар курай рақамашон аст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд инчунин стулчико омадагай ҳама намудаш 35 сомонӣ поёни бозори корвонай магазини 10 сомона духтарако баъд аз магазини зарм иҷара ба фикрам ҳама аллакай медона барое ки зиёда аз 2 сол шуд ма иҷара шумода вай мекунам тавсия метиҳам ана баъд иҷада бо партачаошонам ҳастай партачаотон чанд сом акция шудай диден духтаро 50 сомон шудай марамад аз инам метонен омада харидорӣ кунен баъд скейтҳо ҳастай скейтҳошонам хушрӯй ҳастай ки нигоҳ кунен 55 сомон шудагай ба қуввати фасонакан духтарако шахсан ман кӯдакода гирифта будам як сол шуд бозӣ мекунам хушрӯй истодагай мана марамад скейт 55 сомон ана баъдан ҳаст инчунин ихдиш то қай савок ина 15 сомон тоқош баъд ина иҷа бо комплектчам ҳастай 25 сомон комплектош ҷорубушкати диден духтаро 25 сомон иҷа стулу ҳар намуда ва яко ҳаста подставкаву ина марамад дар кортон бошаку биёен аз наздик ина хеле шаброорам пурсида буден ҳастай в наличи духтаро ина барои савдо мегирен барои хонатон мегирен беҳад вариантҳои хушрӯ омадагай ина диден ичанд пулай хушрӯа 65 сомон а ин намудош чи ау подставка чи 35 нигоҳ кунен 50 сомон подставка 35 сомон ина швабраш 5 сомон падарка барен зур коробкаша бинен чӣ хушрӯчай ина идея барои тӯҳфа барои дугонатон намехоҳи швабраи замонавӣ тӯҳфа мекунен хулоса биёен ана баъд корзинко ё чанд пул ина 45 сомон ана ин ва яко барои игрушка гирифтан барои ягончи гирифтан зур кришкошкати 45 сомон ана баъд ина ва ё ҳастай сатило барои игрушка я мешава барои мусор 10 сомон диден калон калони хушрӯвай 10 сомон кардагиян тамошобинони азиз инам ҷада чӣ намуд пасудае ки дидестенку калон 12.5-15 сом буданку ҳозир ҳамашон 10 сомон шудага ина калонора диден глисио дора ин бори навай хулоса чандта пасудои фасон омадагиай беҳад хушрӯ марҳамат метавонен омада аз наздик бо худтон тамошо кунен бинен
на кадомеша ки мегирен пасудо ҳами тараф ҳамаш 10 сомона шудагай. Ана иҷода ҳози бо ҷигар намдошамас машмуда нишон метам я бурак биненда. Ина ё 35 сомон, лалиёи оши 20 сомон. Ина ива ё чанд смай хрусталниё? Мевагира кая? Ира бинен хишру духтаро. 35 сомон бори нав. Нигоҳ кунед, пасуда чӣ хел бисёр омадагай. Ана баъд боини тарелко ҳастай 8 сомонӣ. Чиқраки калонаки хушруван. Мана чанд гил омадагай. Кадомеша ки мегирен ку духтаро 8 сомон. Ана ёш фасон 30 сомон асарчигиракошу набирен калонай. Рыбница асарчигирак да мешава. Мана нархаш 30 сомон. ҳамаи моделош ҳастай. Айнаи тарелко бо нав омадай. Ина ино набдандаитон ҳастай духтаро. У даф навор гирифта будам. Ина бори нав омадай 10 сомон. Ина чанд моделш омадагай 10 сомон. Иҷада бо ина ино 12 сомон бо даётон боша агар ҳози аксада 10 сомон шид. Мана инамҷа кадомеша мегирен 10 сомони. Мана беҳад хушрӯ нархи дастрас духтаро. Ана ёра бисёр мепурсанд. Марамат ҳастай духтаракои азиз 25 сомон азинам аст 25 сомон иям бисёр мегиранд. Мана марамат иша 18 фасон иша 18 фасон пасуда хулас бисёри бад омадагай. Ина 10 сомони. Ина глоша диден духтаро. Ами глон набуд. Ҳози боша омадагай. Мана марамат беҳад пасудои фасони евростил омадай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор баъд аз магазини Зарм поёни бозори Корвон дае духтарако поёни дарвозо ҳамино инамино кадомеша ки мегирен духтарако калон хушруван 6.5 сомон шида акция эълон кардаган на кадомеша мегирен 6.5 сомон аз ино медонед аз бисёрш косашам астай тарелкашам аст метонен омада ҷудо карда комплект кунен. Мана шаишта хушру модел бисёр омадагай. Инаи тарафда иёям ҳамин нарх шида 6.5 сомон. Инаи пасудоям 6.5 сомони шидагай. Ана ино 6 сомон. Манаи пиёло боша 6 сомон. Мана кадом пиёла гирай? Мана пиёлои чини ҷара хитоиё кушодаган духтаро хутон медонен. Ҳар наборда ма гуфта будам ина бо такрор мекунам. Ҳама борошон бори чинияй. Мана бори хитояй. Мана ин ва якора бинен барои теза гирифтан соиви соус хулас 5 сомон. Мана чанд намудош астай 5 сомон кадомеша мегирен 5 сомонияя. бори новинка омадагай духтарако нигоҳ кунедам хе карсонои калони хушрӯ баданаи намуд контейниро ҳамаш 10 сомония. Инамҷа нигоҳ кунеда як бор чизе ки мебинем 10 сомон бисёрш бори навай навор надоштум. Ина марамат ҳози бори новинкаи фасон омадагай 10 сомон кардагам. Биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни бозори Корвона поёни дарвозо баъд аз магазини Зарм мағозаи 10 сомона навистагай. Марамат биёен аз наздик бинен иҷадай хеле пластмассако бисёрай ҳози ма ҷигар ядам нишонтон чимда ина ёра бинен бо кришкадоракоя на мана ягон чи нигоҳ доштанда хушрӯ 10 сомон. Мана ин қисмда бинен падносчо ҳастай 10 сомон. Ана инамудо ҳастай 10 сомон. Инаи карзинкора диден чӣ хел хушрӯ 10 сомон. Ина 10 сомон немҷа хулас чизе мебинен 10 сомонай. Инаи тарафда боша бо мылница ҳастай 7.5 сомон. Собунгиракои хушрӯ 7.5 сомон. Инаи мевагирако чанд смай? Ина ино 25 сомон. Мана диден 25 сомон. Ина ё 10 сомон 8 сомона бо ина ино шиден духтаро 8 сомон. Одноразове пасудаям доранд. Ина дар кортон боша биёен одноразове пасудорам метонен пайдо кунен. Инаи косаошона диден чӣ қадar хушрӯ 12.5 сомон. Ина ёшам новинка. Мана марамат ҳамин модели я вақт омада буд тамом шид бисёриё пурсида буданд. Ина боз омадагай духтарако метавонен омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Иҷада детскиёшонам нав омадай кришка дурако 10 сомон. Диден чӣ қадar буракои хушрӯи необычни овардиянд. Марамат духтаро 10 сомон. Бадана ёям бори навана. И зардаку чанд сомон? И зардо 15 сомон. Мана ин калоно 15 сомон. Хулоса бинем. Иҷа 12.5 сомона ҳастай 15 сомона ҳастай. Ина ёра бо 10 сми кадагяна. Ина акция кардаган ё 10 сомон шудагай. Марҳамат ҳатман омада аз наздик тамошо кунен. Инчунин техникаям ҳастай.
ина техникошон тифало ҳастай 100 сомон ҳамаш бори хитояй 160 сомон 100 сомон мана 120 сомонаш ҳастай хулос ишаштахшу небо 110 сомонаш ина из тарафа биненда духтаро ина ё 180 сомона калонан ана ино 200 сомон вай дуран катишон дидем плитача дуран ана ино ҳастай бу дидем духтаро 60 сомон чойнико ана 200 сомона блендро ҳамхоли яко ҳастай хулас техникам дар кортон боша аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунем тамоша бинаёра бинен чихе хушруча бори нав омадай чанд пулаи я дунаш ина 5 сомон диден барои кухни ана мхева яко палатинцавако омадагиам 5 сомон марамат инаи моделошам ҳастай кадомша мегирен 5 сомон иҷада инчунин вишилко омадаги вишилкои фасон мана ё чанд пулан чандта дора 4 дора 10 сомон детски калонош чи 5 сом калонш бо арзон будай духтаро диден 4таш 5 сомон марамат иҷада бо инаи ваё ҳастай чӣ меган штори барои ванна парда барои ванна клёнкаgai хушрӯвай сифаташда гап нест нархиш 40 сомона чанд намуд бо 45 сомаш будай чанд намудаш аст хулас ина иҷада боша оиначаву шоначаву зубнои шоткаву хулас 10 сомона ина ай тарафам барои овощ тоза кардан барои сабзавоту меваву ҳамашда корча ҳастай ҷудогона комплектак кардагиан иёям 10 сомони духтаро беҳад хушрӯча мана гӯшмонакора гуфта будем 15 сомона ҳастай бо чанд сом аст 30 сомона ҳастай 15 сомона ҳастай баъден ин набораком хушрӯан ки набори канцелярия духтаро чанд намуд қалам дора ручка дора инам як пачкаш 7.5 сомонай 10 сомонай 5 сомонай ина болоша бобинен хулас иношам хушрӯ марамат ишаишда хушрӯай борошон ишаишда хушрӯ бо биёин аз наздик як борак шумо биненда маъқуле мешатона ки ира бинен аҷоиба инаи комплектакои игрушка 10 сомони ая 10 сомон мана чанд намудаш ҳастай баъд медонен иҷада духтаро инчунин ваям ҳастай утюку миксеру пилтаву имхе чизоям дар кортон боша як борак биёенда духтаро ира бинен мисарубкои фасон доранд ана ива яко ҳастай пилтоо ҳастай ина нархаш 198 сум 165 сум ана баъд мисарубкои светӣ доранд чанд сум мисарубка аз 358 сума ина марама ина диден чиваёшон 620 сомон ина иваё чӣ мегам пилисос хулас ҳамаи чӣ техника дар курай пасуда дар курай мисол 1001 майда чӯйда дар курай барои хона ҳатман анами нуқтаи савдо омада хабар гирен обнӯшакҳои фасон омадай духтарако нигоҳ кунен фасонон 10 сомон ина кадом намуди обнӯшаке дидестен 10 сомон марҳамат ина ино бо новинкаян баъд ина баночко омадагиай баночко чанд сомай ина поёнбудагии обнӯшако 6 сомон ино 8 сомон мана ино диден жемчугдурако 10 сомон мана и коктейлнӯшако обнӯшако 8 сомон марамат баъд инаи бори навай 35 сомона хушрӯвай дастадурак фасонак марҳамат ина чанд намуд обнӯшак ҳастай аллакай сезони ҳамин омад биёен магазини 1001 майдачӯйда магазини 10 сомона борои хушрӯ борои фасонак омадагиай анаи қисма нигоҳ кунен духтаро шакаргирако омадагиай бисёриё мепурсанд ина духтаро 10 сомони ҳама намуди шакаргиракош ҳастай ана ишаишда хушрӯ ира бинен коробкача дайбо барои туҳфаям нағзака кай ана баъд инаи салатницаошон боша 8 сомон бакалу стакану рюмкаву ина чизе ки дар корайтона ҳатман як борак биёен инам яко хушрӯ духтаро як борак биёен аз наздик бинен боварӣ дору маҳқултон меша ини баночкошонам нав омадагиай ина инош 7.5 сомон баъд иҷада бо бакало ҳастай духтарако бакалои калон мекованд марабад ина ино аксияшдагиай 10 сомоно инам ё 25 сомон буданд духтаро ҳозир аксияда 10 сомон шид мана инош 20 сомонай иш 15 сомонай ино 20 сомонай мана иноям калони хушрӯвай 10 сомон сафедшам аст диден духтарако мана сирхшам будай
хулоса бакалгир бошен, ҳатман биёен. Қариб 1000 намуд бакал ай дар ин нуқтаи савдо ай 6 сомон сар мешава нархи бакал то 30-35 сомонара бакал доранд. Мана ин қисм амози ман шумода нишон тием да духтаро. Мана 10 сомоношуна диден. Иҷода бо 7 сомонаям ҳаст. 7 сомонара бинен чиқа хушрӯ. Мана 7 сомон. 7 сомон. Ана ин тарафа бинен. Ин дастмаш хушрӯча. Мина ики калона диден 10 сомон кардиян. Иношам 10 сомон. Мана ин 16 фасона, 16 фасон. Ино 7 сомона калонан баёра бинен. 7 сомон шудагай. Хулоса бакал мегирен, посуда мегирен, чизе ки гирифтани бошен, як бурак биёен да духтаро. Ина иҷода бо сердечка диден 8 сомон. Ина 8 сомон диден чиқа хушрӯча бори нав. Мана ина бо 10 сомона, 7,5 сомона. Мана ҳама намудаш ҳастай духтарако. Як бор бо хутон ба ҳазур вақт дошта бошен биёен тамошо кунен, баъд харидорӣ кунен духтарако. Бакалам, обнушакам ҳамаш бори навай. Духтарако блогерода бисёр даркора штатифои фасон омадай нархошон 10 сомон. Бом ха бақувата ки ҳастан ки духтаро марамад ина фудблогерода бисёр даркора марамад 10 сомон ҳамагие биёен. Беҳад хушрӯ нархи дастрас. Бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни дарвозао даяй духтаро баъд аз магазини Зарм. Иҷода шампунам ҳастай, ина сухои салфеткаям ҳастай, зубнои пастаям дидена нархошон навистагиай духтаро. Гел барои либосшӯвиам ҳастай. Ҳама намуд ами чизора метонен омада бо нархи дастрас аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Қариб 80% ҳами магазин 10 сомонай нархош. Ана бо 20%-ош ҳархелай. Хулоса нигоҳ кунен. Диден нархора диден чиқа хушрӯ. Арзон дастрас, борам бори бисёр доранд. Мана бинен ишаишда хушрӯай, ишаишда хушрӯай, сухои салфетка мокрый, освежитель, декоративный анам хеваяко, сабатако ҳаст. Хулас чизе ки дар корайтона метонен омада аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. Нигоҳ кунен освежителёра диден 10 сомонӣ. Аҷоиб хушрӯ. Ланчбоксои фасон доранд 25 сомон. Ина барои холодильник вай мекуванку бисёриё контейнер. Мана ино барои холодильника дунаш 10 сомон. Ина поёнда бинен ҳар хела формичкао бо ҳаст. Мана ёра бинен ка хушрӯае. Ва духтарако нигоҳ кунен ман шумода чӣ ёфтум. Инами детски тарелкаяй фаҳмидед силиконовияй столда мечаспан намеафта. Мисоли сусу намекуна кӯдак. Диден қошуқчаи вилкача дора катиш 10 сомон бовар мекунен. Ҳамагӣ 10 сомон. Беҳад хушрӯ. Розовишам ҳаста инам хели цветивайшам ҳаста. Диден бирӯзовишам. Бовар мекунен беҳад хушрӯ. Чай маҳқултон мешава. Биёен ай пеш бинен. Магазини 10 сомона даем духтаро. Ини хели ланчбоксоям овардиян. Ира бинен чиқа хушрӯчае. Иёям 10 сомон. Ана бо 20 сомонаша доранд. Хулас ина чанд боракои нав. Инаи подносошуна бинен чиқа фасон 15 сомон. Инаи чиай? Контейнерай просто? И чанд сомай? 10 сомон контейнер. Бозори Корвон ай духтаро биёем. Тарафи Тилобозор поёни дарвозао даяй баъд аз магазини Зарм. Мана нигоҳ кунен. Ина диден контейнерако ланчбоксакора 10 сомон. Ина ин тарафам 10 сомон. 10 сомон. Тахтачои фасон кадом намуде ки амҷа дидестенку 10 сомон ай. Манам беҳад хушрӯ. Ана баъд иҷода бо футляр ҳастай барои зубнои шотка, барои зубнои паста, зубнои шотка. Ин намудоям ҳаст. Ин футляротон чанд сомай? 10 сомон. Ана нигоҳ кунен. Ино пиналош будиян. Мухтарако марамад. Ина иҷода уртужокошам ҳастай. Хулас ҳамаи чира метонен аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Мана ишаишда фасон. Иҷа самаклеиши вешалко ҳастку 8 сомон ай. Мана бинен чихе интихоб зиёдай. Чихе интихоб хушрӯай. Марҳамат омада аз наздик хитон тамошо кунен, баъд метонен ки харидорӣ кунен. Ман рақамашонам мемонам, агар суроғашона наёфтенку бинависен, шунам мефаҳмонанд тона.
новинка омадай духтарако нигоҳ кунен утюжокоям фасонаке ҳастай ки марҳамат 25 сомон 4 расветкаи хушрӯ дорад диден 25 сомони футлярчик даяй туҳфаям барен туҳфаи беҳтарин мешава марҳамат биёен баъд инчунин бисёриҳои нами глакора пурсида буден ку духтаро и гло ҳозирам ҳастай 6 сомон утюжок 25 сомон буд анаи глако 6 сомон 6 сомон баъд оз иҷада бо бори нав бисёр доранд ма шумода нишон метиҳам биёен духтарако бозори Корвон тарафи тилобозор поёни бозори Корвон даянд духтарако марҳамат магазини 10 сомона баъд аз мағозаи зарм инаи тараф акция духтарако 5 сомон ина беғарз азанами но ино 8 сомон дига ҳамачишон 5 сомония диден резинка заколка гигиенический помада чизе ки боша чашбандак манаи намуд ва яко ҳаста диден танга андоза бозикнак буда кода ҳамаш нархошон хулас беҳад хушрӯ дастрас ҳамагӣ 5 сомон марҳамат биёен духтаро бо маълумоти бештарам метавонен ки аз хичом пайдо кунен рақамошонам ман мемонам дар рӯи экран ина инора диден резинкаҳои хушрӯра чӣ хел фасонакан ҳамашон нархошон медонен чанд сомонай 5 сомон марҳамат духтаро биёен иҷа бо тӯпоям аст ҳамаи чӣ доран охи бовар кунен беҳад хушрӯай